салом алейкум мардум. Падаркаи зарда ден рӯзи ҷумъа стекло чехол дар магазини Риафон ҳар ҳафта падарка ва ҳозир дар бораи телефонҳо гуфта намегзарем. Дар YouTube каналмон дар бораи ҳар як телефон гуфта гузаштагӣ метавонем бидроем тамошо кунем ва пеш аз видео бошад дар видео якта лайк мемонем, дар канал обуна мешем ва ин видеоро бошад дар дӯстон равон мекунем ки ваёрон хабардор шаванд ки дар магазини мо рӯзои ҷумъа стекло чехол падаркаи ва падаркаи зард астанд. ва иҷада бошад телефонҳо ай 7,500 рубл сар мешавад. Телефони Redmi A3 ҳастад, Technospark Go 2024 564 ГБ, Technospark 20 Pro Plus, Realme Note 50 ай 7,500 рубл сар мешавад. ва иҷа бошад телефони Tecno Power 6 7000 мАч батареяга доранд. ва иҷа бошад Samsung A15 хадавои даган рангои кабуд, сиёҳ, ҳама расветкаш ҳастад, сафедчам ҳастад. Ана бошад телефони новинка Samsung Galaxy A15 5G шаи, айёш бошад 4G бо ё 500 рубл разница дорад. Не, ба фикрам ягон чи разница надорад, метавонед харидорӣ кунед. Дар номерои рекламдагӣ, номеро дар рӯи экрана метавонед муроҷиат кунед, оператор оперативни шумода ҷавоб метаҳад ва ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонем. Дар Россия бошад 300 рубл, Тоҷикистон бошад 700 рубл. Дар Россия то Москва, дар Москва то метро доставка карда метавонем 300 рубл ва дигар шаҳрҳо да бошад нашоти падарка гириш бошад, видеозвонок карда шумо да падаркаша мегире ва ба почта равонто мегирад. Realme S61 рангои зард ва рангои сабз омадага ва итилои A70 се расветкаш ҳам ҳастад. Телефони Redmi 12 дар аксия рафтаиста то 7 октябр метавонед успед кунед харидорӣ кунед, 1000 рубл аксия дар рафтаиста ва телефони Redmi Note 13 бошад 856 2000 рубл аксия дар рафтаиста. арзон шудага 17500 рубл, 15500 рубл шудага ва телефонҳои нав ҳама расветка, се расветка сафед, сиёҳ, кабуд ва памят ҳар памят ва надора 856 ва 428 ва дар витрина бошад дигар намуди телефонҳо ҳастад. Телефонҳои Honor, Infinix ва Redmi Note 13 Pro, Poco X6 Pro ва дар ҷа бошад Real Avia. Номеро дар рӯи экрана барои алоқа кардан 125 371 0388. Акай Ҳусейн кор мекард, ба ҳама ҷо билетҳо ҳастад, метавонед муроҷиат кунед. Шумо да Акай Ҳусейн хелеш мефаҳмад ба ки ҷо шумо да арзонай барои харид кардан. ва саломату хонобод бошед. Якта телефон ай магазин мо харидорӣ мекунем. Рӯзои ҷумъа бошад стекло чехол бесплатный, якта дигар падарка ҳастад, метавонем ба ҳама ҷо доставка кунем.